ассалому алайкум ба кулли мардуми хонахар. дӯстони азиз, мо дар офиси фурӯши хонаҳо қарор дорем. шумо метавонед ки бо 60,000 сомон хона бихаред. чӣ хел мақсад 30 ёки 40% пешпардохт месупорем, боқӣ монда моҳона супурдан мегирем. ман проекташро нишон метам, ҳамаша квадратҳоро нишон метам, баъд катлавана дӯстон навор мекунем. бинед стоп карка. дӯстони азиз, нигоҳ кунед. 44 квадрата, 51 квадрата, 45 квадрата, 66, 67, 41, 56. хулосаи гап 30-40% пешпардохт. ана боша бародари азиз, лоиҳаи ами доми мо дӯстон. дом мешавад 2 блок, 12 этаж. ана ами дӯстони азиз, проектҳои мо. инҷа ҷои мошинмонӣ, роҳ, пешеход, ин тараф роҳ. ина бародари азиз, ин ҳам хеле дом мешава. иншоалло ки омада бо айпеш бинед дӯстон. бародари азиз, нигоҳ кунед. ин ҳами ҷада дом шидеста дӯстон, дом шидеста. ма ҳозир шумо адреса фаҳмонам, баъд мерем тарафи дом дӯстон. инҷа дӯстон нотариус, нигоҳ кунед. инҷа нотариус. бу тарафи дом қати поёнтарак мешавад поликлиникаи нав. поёнтар мешавад бозори Сафина. поёнтар хулоса ҳам хел меравад тарафи фабрика Ленинград. адрес фикр мекунед фаҳмошед. ана ки ҳайкале ки дидестен дӯстон, тарафи дасти рост прямо тарафи заправкаи Фирӯз мерем. хулоса иҷора Ленинский район мегем бародари азиз. мерем катлавара нишонтон метем, баъдан навора дӯстон ҷамъбаст мекунем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео ма шумо гуфтам, иборат аз 2 блок мешавад, блоки А ва блоки Б. айни ҳол сохтмон дар блоки Б рафтесай. ин инҷа мешавад блоки А дӯстон. мо инҷаша фақат оз наворотон мекунем, нигоҳ кунем. не акҳо кор кесай. уже катлаван ҳамин ҳолат шид бародари азиз. анҷоми сохтмон 1 сол пас дӯстон тамом мешавад дӯстон. мақсад ба гарантия 1 сол пас. мисол ози иншоалло кадумитон ҳаминҷа мехарен, фақат аз номи канали Сауду ТВ хоҳиш мекунам. мо ки омадем меҳнат ка навор кесем, ай номи канали мо газемат шуд. вақте ки ҳозир мехарем дӯстон, 1 сол пас хоҳад ҳамин дом тайёр мешава. иҷозат мақсад ремонт метиҳам. ремонт карда зиндагӣ мекунем бачаҳо азиз. ин ҳамин ҳолат бародари азиз. ҳама армонтур шаб карда рафтесай. бовар кунед, ҳамин варианти беҳтарин барои харид кардан. чӣ хеле дидем, ҳамин лаби роҳи калон дӯстони азиз. ина бародари азиз, ин ҳамин ҳолат. ина мардум ҳама кор кеста. ина хулосаи гап ки иншоалло хай бо 1 сол пас худо хоҳад дом тайёр мешавад. ина бародари гиромӣ, марамат кадумитон хона харен. омада бинен бо чахчах кунен, офис биен, маслиҳат кунен, пулотона бисупорен, ҳар моҳа супордан гирем бачаҳо. мо 1 квадратша ози амо офиса ҳисоб китоб кардем. нархаш 186,000 сомон шид. 186,000. мақсад яъне 1 квадрати майдаша гирифтем 186,000. ҳамора моҳонаш яъне ки пешпардохт 30% ҳисоб кардем. 45,000 сомон чанд қадар шидагда. ак мо ба ҳисоби минимал мегирифтем бачаҳо. ина дӯстон, ин ҳамин ҳолат. лайкора монен, подписатсия кунед, фиротона комментария кунед. чизе ки дар кора нависен. рақамҳои соҳибхона соҳибон мегзорам, бо маслиҳат кунед аз номи канали мо. бародари азиз, навора ҷамъбаст мекунем. яъне ки фикр мекунам ки фаҳмои шумо шидак. чӣ қадар тонистам ами ҳаракат кан нишонтон додам дӯстон. ин тарафш бо худтон маслиҳат мекунем, акақа чахчах кунед. омада бинен, офис биен, сумотона бисупорен, моҳона супордан гирен. худо хоҳад 1 сол пас соҳиби хонаи тайёр мешавем бачаҳо азиз. наворда дӯстон лайк монен, ҷонтон нагардам. шумо гуфтем ки бародар хонаҳои кредитмон бигирем аз катлаван. ина наконец омадем, ҳай пешам навордон кардем.
бо далчи дастгирӣ намебинем бачаҳо. Ҳамин лайк, поддержка, комментария зиёд шава худохоҳ бо далчи мондан мегирем. Мисол лозим ман ҳамира навор кардам, видео бисёр тамошобин шава, мисол бисёр просмотр гира. Ҳамин ки натиҷа ки бита худохоҳ бо далчи бо домсозои дига ҳам муроҷиат мекунанд, бо мерем воиша бо навортон мекунем, пешниҳодтон кардан мегирем. Рақамҳои соҳибмулк рӯи экрани шумо мегзорам. Соҳибмулк нависондагӣ чӣ саволе дорен нависонен, дӯстон омада ай пеш бинен. Баъд бо рақамҳои ма барои реклама ҳам мондагӣ дар рӯи экрани шумо. хонаҳотона агар хоҳиши дар фурӯш гузоштан дорен дар WhatsApp нависем бачаҳо. Зинда бошен, раҳмат ки моро шумо тамошо мекунед.